پیش من سیشو برادر جوگی بیزنسمن میلیونر دارم گریه میکنم همور چو دیپورت نمیکنه گوش کلیشه دارن همور جوگی قپی سر شوا یا توزه شو کنه اصلش پاسپورت چه هیچ نیست اگه پاسپورت توجیک کنشت هم کریشه شو بیان شاید آدمای هندک مندک نیستن ها همین مردم توجیکنش И чё, блядь? И чё, и сюда ебать, да? معامله مو مردکو با زنهای خود اوخی شما زناتون باره همین قوانین شما روی آدم وری حال کردنش هست ما بیزن یگون کس نیستیم مردکو مردک شوین تریابکن نیست ما مودم خود نداری نگی خواهش میکنم کوروی گنده پستن امی زن تا میزنی هر کس از سیمه خودش تربیت رسا کرد آداب اخلاق ریش موندن شوتکنی میگه نمیدونم تلفن مرا جواب نداده است میگه آخری ما اپلی کواتای برو هجی شکمش دام کواتای بیرون رسموسترانس яке аз ширкатҳои муваффақи боркашонӣ дар Москва ва вилояти Москва мебошад. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Русмостранс 20 сол аст ки хизматрасонии боркашониро пешниҳод мекунад. анбори нигаҳдории бор ва техникаҳои зарурии муосир, инчунин маҳорати касбии кормандони мо ба самаранокӣ ва эътимоду боварии баланди муштариён мусоидат намудааст. имрӯз хизматрасонии ширкат тавассути нақлиёти автомобилӣ, ҳавоӣ ва роҳи оҳан ҳангоми интиқоли мол аз Федератсияи Россия ба шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд аҳамияти баланд касб кардааст. миннатдории худро баён мекунем барои компания Русмостранс. бародар Мафирдавсон ҳам дастгирӣ кард монад барои навис сохтани ин барнома. ин мавзӯъ ниҳоят мавзӯъ ва яке метавонем бисёр гап занем. бин анака аз ин мавзӯъ мегзарем мавзӯи дигари дардноки дига. ина мо хати ҳофиз ҳами проблема дучор шудем. бояд боша масҷид рафта будем дар Грозный. дар пеши масҷид ҷугиё буданд. аслша паспорт чаги ҳеч нест ягар паспортш тоҷик کنشت офиси мо дар метро Савёловскияе ман ин метро мебурому пешком то офиса мерам инам хали қатор шиштагиам ба тоҷики гав задесиян чиркин дар рӯи замин шиштагиам иро ям кас идро намекарам гудакош дар рӯи замин намеки файёр мекуна гудакша ма ҳамҷа мегзарам мегум тез бигзарам ба худо ҳамин хе изои мекашам ки чибонам ура ҳамвор депорт намекунам кия раҳм метиҳад ҳамиҷа оё ки раҳм чӣ гапе ҳастае унам ура як рӯз ман ва фикрам ҳар қати меём камера инон то шавасшам мекунам ки меёра овара ки мебара ура қафом нашавам Догистон рафта будам 2000 хато накардам 17 сол буд аввал имешава мо дар оми намояндаои ҳукумат мо намехи муроҷиат кунем ки масъалаи ки бибинанд ва худо ин пастзании миллати мо албатта пеши масҷиди проспект мира тоҷикан ури ҷугия амоа тоҷикистон да амо аэропорт кия раҳмети охе паспорт чагирам вай намегам миллатиш ҷугия ё чизе миллатиш тоҷик нест ягар да уҷа тоҷикӣ гап мезананд тоҷикӣ гап мезананд ой намеки гудакш да уҷа айлаи киртар меқапа сар наметия изо мекаши ҳама нигоҳ кардесиян теда нижалкаи гудака пулти вай кудак ай отаи мара бояй 2018 сол командировка рафтам бахши бани гапа Догистон ба обратно аэропорт рафтесам такси қати суҳбат кардесем дисам откуда гуфт мо гуфтам с Таҷикистон гуфтам таҷика не похож гуфтам барои чӣ гуфт барои оне ки тоҷикон дар пеши масҷид гадоӣ мекунанд кон одам якумо тоҷикаи дидагӣ уже запис мекунад онам вай тоҷик намоя тоҷик мега манам я бояд идора кунам шаврӯзи қати ҳамсоя чашмтангакмон ҷанҷол шидагӣ будем ку документариҳо иними гап қати тоҷикҳоро даҳаншон маҳкам мекарданд ҷугиен гуфтам من سیشو برادر جوگی بیزنسمن میلیونر دارم میشناسمشون برادرن خفه نشون یکی تماشا کنن برنامه را گریه میکنن یک تاش اما جای آفیس من خریدن من دارو خرید الله شاهد زنک هایی کردم کارتش 308000 داشت بود بیرون گوداکوش دستای دولت تربیت شدن این ممنوع شد بود همون بچه‌ها گریه میکنن برای که معروف کرد دیگه افشو گفته بود گفتم من بگو همه را نگه گفتم خود چخه نگه تو اینا نمو همو رو من نظر دارم فهم میکنم که همون کسی نمیشه سری کالسیا بود همون کالو خفه میشوم فقط مو برای همین طالباندوی نمو لباسای چirkin با زمین داشتگی سمکاشون روی درماش میتوان لباسای گوداکوش بروادگی پامپرز در زمین بهار سبزه میشه که روی سبزه دارم میخی 3 метр ҷилу ҷайдаи онвайда пеши худай одамо гузаштаесинам диққати пеши худ нем раҳи бори ки дарозай то дури сайёрош каси дида медона ма онҷа тез мегзарам ай изома мо ҳамворо дахл дора гапои мо ҳозир ҳам гуфти аки чикор кардан дар кор ки ҳам сари раҳ мегирифтан дар кор на танҳо да уҷа гуфти худат дар метрои Люблино то дарини бозор ай бозор мебуронанд ку мардум қатора кан чой нами ҳам на ҳукумат на мақомоти Россия ин бекор пура ман аллоҳ шоҳид ки нами қадар қати ака ҳоҷи қосим мебарем хӯрок дар дарини ҳамуҷа ман ҷугӣ надидам дар дарини ҳаму тақсимо дур омадем ҷугӣ надидам ягон спецбиром надидам ягон чой мешаласт 20 бор зиёд рафтагим надидам
ҳамор чо дипорт намекунад гуш киша дорам аммо خود دیگه е бачаҳози ман ҳамҷа бишин пул таъмон аммо листаи месни як рӯз нигоҳ кун як бачара ма телефонша овардим додум ай офис наомадем виходи метро омад ма ба ҳамҷа давида овардимша гуфт ки яка бора стеклоша часпон ба бутема коробкара уй мекини стеклоро уй мекини як қима коғаз мешавад ҳамҷа охи стеклоро часпонистам сари зонумда мондагим тут там листа омад чо ту телефон продаёшь здесь мега усуда ҷугии судаге ва ҳеч намегам ман гуфтум не стекло клекини ошон дестам гуфтум инҷода 700 рубл мегам бе часпондестам стеклошама гуфт рафт خب میدروی درو میگم استقلال کلیک میگه 700 روبل تیم بی پول میکنیم تیم توزیر اینا نگاه کن سراز لایک جو پیداش دوید من میگه تلفن پردایش من گفتم نه من استقلال چسبوندستم میره بازی برای همون وای او کور می وای او کور یعنی چه سیستم ayağı конечно ягон кур но чи аста нестай кишками ким кисер чи лестай тоҷикистон обруш пас ши лестай айри немихелиё бале бале игари не абида ин мин бо ҷуда ягон камтар гап мезанем ҳамин гап хатим мегам мутааммол мекунам ина бояд чӣ бугум брат барои ҳамин кор 3-4 кас ягон чӣ наметавонад брат ягон чӣ ина бояд одамои специалне бигиранд не ҳастан одамои калон бахшиша одамои калоне ҳастанд ки ранги ма оту метро ба метро намегарданд беғарзи тему миллион темои бо айда 10 баробар уровенш болотар важнитара ҳал кардесиян и чира намебинанд да ҳеҷ чиз намерасанд может быть ин видеоро ки мебинанд меган и гапон будай может быть якум чора меандешанд мо 4 каси натонимам леки видеоро чанд ҳазор одам тамошо мекунанд савол буд ман ки мешава ки ҳар як блогер ё ки ҳар як бародаре ки боид ба ҳамин сайтҳои иҷтимоӣ ҳастанд я видеое кунанд муроҷиат кунанд ба ҳукумат ҳаи фикри шахсӣ накун кунанд ки то ҳами челаам тоҷиқапӣ депортация сар мешава ҳами ҷугиқапӣ сар шава я тозашу кунанд не мақсади фикре ки шояд ҳами як результат бития ҳамон кришаш ва биён шояд хеле на самом деле мо кухай камтарак бо одитар мегардем вақте ки мисол ай тоҷикистон делегатсия меояд костюм гуруҳ бачаҳои красавчик хондаги дипломдор ҳама ҳамво агар рӯпарӯя мео бизананд беҳад бовар кун беҳад шармандагие на самом деле одамое ки худшона одам ҳис мекунанд ба иҷа тоза мегарданд меҳнат мекунанд мо кӯшиш мекунанд азоб мекашанд ки обрӯи миллата бардоранд ай пишти ҳамиё дар ҳақиқат изо мекашанд представед кун ки хона сохтеси ҳар сармехезӣ оби сел омадай заборта кандаи бурдай бо мегасозӣ бо мекана мебара овруи миллат пас мешавад ина миёву мешуана ина миёву баъд ина беақлое ки ҳар рӯз як нағма мекунанд як мавзӯи дигар мехоҳам ин мавзӯъ қати ҷамъбаст кунем бачаҳо ана ҳама мехоҳам ки фикри худша гап зана имрӯз муомилаи мо мардако ба занҳои худ Нахуй ты ее пиздишь, блядь, слышишь, ебать? Ты охуел, что ли, блядь? Что? Свой жинобиль. И чё, блядь? Зачем ты ее трогаешь? Ваши не трогай. И чё, и сюда, ебать, давай. чӣ хеле ки медонед ин якум видео нест ин видеое ки худ гуфти беақле ки дар питер мехост зани худша коша шаб мекунад бо бачаҳои рус мебиёнд ҳамин духтара наҷот медиҳанд бибинед ки бо як бори дигар и исбот мекунад ки нест миллати бад ҳаст одамои ганда фаҳмед чо дар ина мубани худ набинед зани худша коша шаб мекунад бо мехеза мебиёд бачаҳо меқапанша мега зан май мега не ки зад медодага то есть дар зани худш зур расид ки хазур командир боши кани мисол шеф боши кани гавзан қати мардако чӣ хел тарсидаga талхаш кафидаga бо ами хеле шанам хе мондаги фаҳмиди мехрижам ба ҳами вай да кабута ки риш монда вай аками мусулмонира нишон метия гоҳ одамо қаршон мекунад ки барои чӣ мисол гап риштан мегири гап дар ришу фашу башара нест гап дар дили одамона мардак дени хе риш мондагӣ аҳволша бинед занша дюмгиш да казан дида бина занша шатакаш мекунад ку дурни подъезд медурра ку мардум мара анёга шатакаш занш охи шумо занотона барои ҳами қаваринҷа шумо рас барои ҳаёти беҳтарин омадагин хаб биён кор кунед сартона хам кардан хоб биён занотона таи каш кунед мақул нест хай ё ки ман намедонам хай ҷавобша терава ё ки мисоли гап як ба як фикре ки одамӣ биёда мисоли гап роҳи одам вори ҳал карданаш ҳаст намеша ҷидо шав тамом намеша наёруш билес бигироиш кун миллионта роҳш ҳастай лекин иҷа да яхирш дамиҷа зан мегиранд камтарак шиносшавӣ мешававу ду рӯзи дигарша мешиносанд тез занушу мешаванд баъд
ягон ҷо мефаҳманд ки историяи зана ки мефаҳманд кӯҳнаша ана баъд ҷанҷолшон сар мешава. Як дуюмаш худшон мардако зуршон меояд намехоҳанд ки вай зан ё ҳомиладор шава. Вақте зан ҳомиладор мешава шатакаш мекунанд брат биги гудакта гуфта. барои ҳамин ҳамаи мардако эҳтиромона хоҳиш мекунем ки аввалаш ки модарои тоҷика дар ҳаминҷа монен кор кунанд. ту дастаку дар мекунем ма тата худум хона квартира мегирем нигоҳбинӣ мекунем бе зиндагӣ кун. вай фикри шави хича кардестай вай фикри шиками хича кардестай ҳар бега биём ақотум боша либосома бушува. як квартира шиштан проблема нестай. а вақте ки вай омиладор мешава уже проблемаҳо сар мешава. бисёри бачаҳо партофтагиян тагия корум дар ҷои халос шид ба Санкт Петербург мерам тимҷа бест охири мо мешава хазайка меояд гиде допустим номша мегира гиде ҳамо шуткани мега намедонам телефон мара ҷавоб надодестай мега охири мо апли квартира бро ҳаҷи қашо зан мезана шуш телефонш киштагиай шикамш дам ай квартира берун ихали чанд тамода муроҷиат шидагиай ино ака аст айко хидно ака худи шои зинда мад паспорти япара мепартум ака билетш мегира мебарин аэропорт хона рӯиш мекунем ихали ма чандта дидем. ин хеле моментҳо ҳастай мардаку мардак шавен гирифтен конкретно бигирин не ки обури миллат пас мешавад. ба худо хай ӯ занак мо безан ягон кас нестем ба ном безан намешавад брат. конечно занако брат ё биёр зани худта биёрам ҷа именно занак ба худо ина мера например вот ина михели лебоси конкретни тоза пӯшидагии благодаря кому ина ту зан дорид например ина бах например ҳама зан дорид шумо ба номи благодаря ваёдаки ина лебос шиму лебос ҳама чи тоза пӯшидагӣ шиштестамиҷа майли дуруст ба худо аму отау ча мегира аму духтарша мегира туда метияд например базани ура қабул мекунӣ да например хеле несай майли ӯ уже ай хидатай например ҷавобгар хидати да например леки и ягон туда ягон правила намедиш хай правила чи бигем ҳуқуқ намед ки тура безани ранги хаву ранги тряпка нестай ӯ ам одама имуществото нест. медони ҳафиз ҳама чизи аламнокаш чи дақади кӯча да пеши як бисёр хеле момент як ҳолати дига ам яки чхеле ки мо ҳака ҳабло гуфт мерим сахрова ман фақат ай бародаро мақсад гуфти яка ҳабло қувват надорӣ наги хоҳиш мекунам зани якам дар хона ту хонашин сатр мумкин нест ягон кас дидан зани диема мегира баробараш кор мебараш ё агар ки корам набара вай иҷоза наметавад патент куна дар хона маҳкам баъд ва ё ки баъзеёш модарошон меёранд пропискаш просрочни баъд дадарни спецприёмо хоб зани диема мегим чӯ хел кардӣ мега ки шавҳарам чела кам қайд кард ҳуҷҷат намун ки патент кунам намун кор кунем ичохи да гирехта рафтааст агар ки иҷоза тем ҳаминҷа як моменти дигара бугум баъд аком мақсад бахшиши зиёд масъала ҳамин мурдаҳои тоҷик манам дата секрета мегум намедонам мурда равонкуно ё мурдахӯро чӣ хел мефаҳманд нархномаи айдарини Москва барои кардани мурдаи тоҷик 35000 25000 агар дар ҳолате ки балзамаш назар мо бисёр рой мекунем ай дигар ҷоҳош то 70000 рой мекунанд баъзе зборое ки мекунанд на ба хотири мурда 150-200,000 ҷамъ мешава 70000 асланиш барои гудак шай аммо баъзе мурда равонкунои мо мутаассифона мақсад ман ба ҳеҷ кор надорам мутаассифона суистифода мекунанд аз ҳамо соҳибои мурда баъд баъзе мурдадоро худованд ака ҳеҷ вақте ки фарзанду мебара модар ака марг зиндагӣ номаълум дар ҷо мемирем ҳамо авлодтона занг бизанӣ хоҳиш мекунам рӯи экран наброрӣ хитона барои 70 бисёри бисёр агар то 100,000 расход мешава ки ҳамая амакит исуси 10,000 ҷамъини мурдата рой карда метунӣ мурдай аллоҳ шоҳид ака мурдай да питер фарзанд омадай падари мана роӣ кунӣ мегум бихе бирам мега ки мо кор дорам падар мурда аллоҳ шоҳид ма тисават чӣ мехадам дидагим да офис омадагия яъне ки ӯ қасуме роӣ намекунӣ ҳар рӯз да экран бисёри бачаҳо ҳамин сахтгирӣ мекунанд ки напартои мурдора збор накунешу ая тараф рост меган ая тараф дига соҳибош соҳибиш намекунад дига чӣ корш мекунӣ мара кай мурма дига накадестам ягон 5 сол пеш мекардум мара кай гар ягон кас боян ами ки мурдай ман мегум ки гап зан ай кадом районай ай кадом қишлоқай ман ному фамилияи мурдара мегирам мегум ки ай ҳамун район ай ҳамун деҳа хеш табор ҳам қишлоқиё ҳамаш соҳибиш нашидан бачаҳо бечора мурда дар ҳаминҷа бесоҳиб ҳарфтагиай биё сумуш ҷамъ кунем ту розӣ
немохмон хахд букагани мегум азорам чётко номи мурдара мегирим номи қишлоқ ҳам мегирим мегум авлодош инаим қишлоқ инаим район будай мегум та пеш дига қишлоқо шарманда мешин немохмон ҳалш мекунем мега як қишлоқ нахош шумо 100 сум ҷамъ накунед охирон бор та ҳаққами одам шумо хубӣ мекунед. дӯстон вақти мо тангай барномамо ниҳоят барномае бигем ба мавридай барои чи ки мо дар бораи дард ва проблемаҳое ки имрӯз ҷомеаи мо доранд дар бораи ҳамон проблемаҳо гап мезанем бен суханҳои охир мисоли гап ки чӣ гуфтан дорад барои мардум акам гапзана калонтара офис давай ахир сар мекунем хай чӣ бигем бачо бисёртар бачо да например хои дар бораи варзиш гап дар бораи любой чизи хои гап занакони аввал ман чӣ хеле ки гуфтам аввал дар ҷо якум воспитание ба номуно тарбия ҳамин тарбияра соз кунед. Конечно мо ҳамаи мо идеални нестем на самом деле лекин ҳамин корое ки мекунад ино корои пастанд ба номуно на самом деле корои ганда пастанд ҳамин занта мезанӣ ҳамун намедонам ки ҳамун занаки дигата чун хеле чӣ бигум одами бегона дар рез мекунӣ вот именно ин ҳамиай хеле не знаю бо гадоӣ мекунӣ наме дар пеши масҷидо дар вуҷуди ин корои пастам номуно ин хеле коро бояд накунем. Ина фарзанда бояд любой одам бояд фарзанда бигирад тарбия кунад дарс марсхати ҳамин урок бо спорт бита бояд машқ кунад ҳам ҷисмонӣ сахт бошад ҳам рӯҳонӣ сахт бошад бояд ҳамин хеле бошад. хай дигар чӣ бигем мо ҳам аз тарафи худ стараться мекунем ки нормальный нишон диҳем продвигаться кунем нормально ки хай одамои андак-мандак нестанд ҳамин мардуми тоҷик ҳамин хеле нест ай барои як ду-се кас ҳамин хеле намешад ки ҳамаи мардум хай ино намефаҳманд инора ин дар даруни тоҷикистон мардум мефаҳма ира лекин ҳамин урусо да уже чӣ бигӯям дар в голове у них ҳамин хеле ки ҳамаи мардуми тоҷик як намудаe конечно 100% ин барои ду-се кас буд. ташаккур офис ҷон. барои ҳамин бояд сӯзтар бошем да камтара дуруст аст. ташаккур ҳабибулло. ма дар ҳамин барнома бисёри баъд гап задам вахаҷон да мо ҳам гуфти бародармон идеалӣ нестем но проблемаҳое ки мо дорем дар хонаи худ монай вале ӯ чизое ки мисол дар ҷомеа таъсир кард барои қамо гап задем барои ҳамин бачаҳо илтимос максимально кӯшиш кунем мо медонем хай агар ранги Россия ягон ду-се давлати дигар агар ҳамихе шароито ҳамихе забонашро будонем ҳамихе ҳуҷҷаткуниш осон боша ҳамихе корш карданаш осон боша ягон ҷои дигар мерем но все равно чӣ хеле кунем накунем оли ягон 10-15 соли дигар 90% муҳоҷир ки аз Тоҷикистон мебарояд ҳамин ҷо мебиёяд биё рӯз ба рӯз қин накунем вазъиятҳои бачаҳора бо ҳам дора мегӯм гап дахл дорад дар ҳамое ки қин кардестин дар ҳамиво дахл дорад ва одамое ки мисол моро нақс фаҳмидан дуруст мефаҳмем дастгирӣ мекунем дастгирии шумо ҳамияе ки дар комментариҳо ақаллан гап хати моро поддерживать кунем ки мо фаҳмем ки ҳамфикромон бисёрай ва тонен агар чи чат паблик группҳое ки ҳастанд видеоро партоен ақаллан агар ҳам 10% гуфтагӣ марам ки агар таъсир кунад инам як шагай уже бисёри баъд гап намезанам уже ман гап задам гапҳои асосӣ ман худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша илтимос бардораи азиз фарзандотона ки синфи 10-11 шидагиян нагӯ ки ту уже мардай калон шиди хебрем қатима стройка кор ку уже вале ки вай синфи 10-11 як бор пла кор мекуна пул заман чи ва як бор пла кисада кат ку 50,000 ёднома 5 сол мехонам ба диплом мегирам ба уха пла кор мекунам я биём мезанам мерора урус метияш 30-40,000 рублера ку вай ҳамун қатӣ тамом дига вай дига намехонам касби ҳавай мешавам вай я умр стройкада мекор мекунам ҳамхе зан мегирам хе гудакдор мешава расходош зиёд чидан мегира саломатӣ ухудчаца кардан мегира вай дим сеюм гудак худонишон касалӣ масалӣ шидестай и саломатии даромади кам шидестай ин хеле перпендикуляр намеган ки наоборот меган чӣ меган хеле меравад ҳабибуллоҷон бо момент иш боло мехоҳам ки ба маврид гап занам стройка ҳам ку ҳаста ки вақте касб ба ёд мегирӣ ку евроремонт дигару дигар ниҳоят бигем касби зура агар мисоли гап ба ҳамун профессия вай кунӣ да пешравӣ кунӣ
браҷо 100% розием. стройкаи кори мутаассифона кори бад нест, и мутаассифона кори бад нест неким ҳамин стройкадам сар дар кора любой корда любой корда бале ҳаму нами ина например ҳамиҷа ин ами и қадар ҷоя чӣ хел рус мекунӣ барои ҳамин не нигоҳ куда физиҷон баха стройка зурай леки одам хондагӣ боша баъд стройка баравад дига хел команда ихча савират мекуна бригадир ягон профи руда мемуна урусора корда мегира мисол малдаонора корда мегира қатиш анаки вақте бачаи синфи 10 буда дар стройка сихиди вай нависта наметавона вай урусира ёд мегира унаки ягон чизи намедона вай то охира подсобник меравад ма фаҳм маънои гапта ҳамин буд ки мисол азоб накаш албатта бале ака бобоҷон хуб чӣ бигӯм ҳама гапҳоро акко задан ҳамия гуфтанем ки гарчанде ки минусомо агар ки 10% бошам плюсои мо аз тарафи акои ба ақле ки ҳастанд дар Россия ма фақат дар Россия дар назар дорам ҳамҷа зиндагӣ мекунем миллати азизам бародарони меҳрубон чӣ хеле акам гуфт премер ина мисоли гап акам бисёр ишора мекунам ай сари даҳани одобу ахлоқи риша мондан гап задан ҳурмати иззат ай кор бурмаде ба хуноато баре аз тарбияи фарз ҳар кас аз семияи худаш тарбияро сар кард агар дар тоҷикистон боша ай маҳаллаи худаш оҳиста оҳиста ҳамин рушд мекунем хуб мешем ҳуштона дар сарту бигирӣ чӣ воқеа чӣ вазминҳоро гузаштем гуфтигами гуфтан чӣ азобое ки буд набуд дар давраи карантинам ҳушмон буд сахт гирифтем сини тоҷикистон парвоз кардем дар даврае ки мобилизатсия сар шид сини тоҷикистон гирифтем ягон ҷо моро интизор нест бо ҳамон ватан ба ҳамон хотир ҳаракат кунем ки аввал мусалмон будан одам будан ва тоҷик буданро фаромӯш накунем ҳама вақт сарҷамъ бошем ҳамин мехоҳам ки ҳаракат кунем дар ҳар ҷо бошем я модаро я бародари тоҷика дастгирӣ кунем ҳамаш ба қадри имкон дӯстон ташаккури зиёд ки вақти худро дариғ надоштен омаден ва имрӯз мо шумо дар бораи бигем проблемаи ҷомеаи худ суҳбат кардем мақсади мо ягон каса пас зада набуд мақсади мо ҳамин аст ки мардуми мо миллати мо бигем дар қиндиё ки музадагианд чӣ кор кунем обрӯшона бардорем обрӯшона бардорем бале дуруст бартараф кардани мушкилиҳои ҳозира ташаккур ана ҳамин аст бале